Ака Шарбек, чӣ хапидам шишта иҷа ака? Салому алейкум, созен, тинҷе, хубе? Бем, бираҷон, бишинем. Чӣ баҷи шишта сарш хама. Телефон бозӣ дорум охи. Фикри шикам да ёхе? Пеш повур бирем хелая. Салому алейкум. Ва алейкум. Ака повур, чӣ хели? Чӣ кайсе, бача? Ку ана ана ира қиртов меган. Чӣ қад кадаги? Чӣ дора охи дурушта? Гӯштам дора, бо фатирам аста. Ин ҳамин фатира э? Фатирам худат кади, а? Ба фикрам. Красавчик, уважаю. Акай пӯй? А бача, пешаки ма съёмка кардем, зелам дошт, ой? И, Эй, ё, бисмилла. Ака Шарбек, тамом, телефон раст парто ака. Парто ака. Почаша аки початул эй, ала. Эй, эй. Гӯштош наметова чута. А? Гӯштош наметова. И чай, и чӣ кайси бу? Хеле мекунанд, гӯштош наметова. Гӯшт. Не, дӯстон, гӯшт. Ку? Ай, бачи. Гӯш гирифтем, гӯш. Ака Шарифа нигоҳ. Салом, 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 бетон, бародаро, қиртов мехӯрем. Қиртои тоҷикӣ меган ира. Повурҷон, тамом? Тамом. Мехӯрем ака. Марҳамат. Биё, ака Шарбеку. Хела, хела бақувваттаре боку. Битарсон кия. Мехӯра. Бисмилла. Ку биё, Равшан.